намоишфурӯши китоб дар театри давлати академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ шумораи зиёди дӯстдорону алоқамандони китобро ба ҳам овард. Дар ин рӯз дар ду тарафи даромадгоҳи театр ноширони ватанӣ китобҳои бадеӣ, илмӣ, адабиёти бачагона ва тарҷумаи бадеиро ки бо сифати баланд чоп шуданд, пешниҳод намуданд. Дар оғози чорабинӣ муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Давлат Сафар зикр намуд, ки намоишфурӯши китоб дар заминаи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор шуда. ҳадаф аз он ҷалби тамоми қишри ҷомеа, махсусан ҷавонону наврасон ба китобу китобхонӣ мебошад. Дар намоиш нафарони зиёд, намояндагони касбу кори гуногун ва сину солашон фарқкунанда аз ин фурсат истифода бурда, адабиёти лозимаро харидорӣ карданд. китобҳои бадеӣ барои муассисамон гирифтестам, муассисаи рақами 15 барои бачагон, соатҳои тарбиявӣ дар нақл мекунем, мехонем ай шоирои гузаштамон. Ҳамин чизо мо омӯхтем, мехоҳем талабагони шогирдои худро мо бомӯзем. аксарияти нафароне ки аз ин намоишфурӯши китоб дидан карданд мегӯянд, ки ин тадбир аз манфиат холӣ нест, зеро мутолиаи китоб ақлро ғизо медиҳад. дӯсти ҳамешагии шахс ин китоб аст ва иқдоми хубе ки аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе. албатта ин барои ҷалби хонандагон, доираи васеи хонандагон албатта хеле иқдоми нек аст. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар намоиши фурӯши китобҳо иштирок карда китобҳои бисёртар китобҳои бадеиро харидорӣ намуда рафта дар вақтҳои холигӣ ва мутолиаи китоб машғул мешавем. бояд гуфт, ки рушди анъанаи китобдорию китобхонӣ яке аз самтҳои умдаи сиёсати фарҳангии президенти Тоҷикистон дониста мешавад. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, китобхонӣ роҳи асосии баланд бардоштани сатҳи маърифат аст. ҳамин аст, ки ҳамасола бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди муайяни адабиёти илмиву бадеӣ рӯи чоп меояд ва ба дасти хонанда мерасад. дар ҳамин замина бори нахуст дар таърихи кишвар бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳисоби фонди захиравии сарвари давлат силсилаи китобҳои қаламкашони барҷастаи тоҷик ахтарони адаб иборат аз 50 ҷилд бо сифати баланд ба нашр расид. китобҳое ки аз фонди захираи пешвои муаззами миллат ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мунташир мешаванд ба мавзӯъҳое равона гардиданд, ба самте равона гардиданд, ки дар ҳифзу ҳимояти манфиатҳои миллӣ, гуфтугӯи тамаддунҳо, ҷилва додани таърихи тамаддуни тоҷик нақши бағоят муҳимро мебозанд. тафаккури ҷомеаи шаҳрвандиро маҳз бо ҳамин гуна ҳамоишҳо бо чунин тадбирҳои муҳими фарҳангӣ метавон ташаккул дод. ҳадаф аз баргузории ин тадбири муҳими фарҳангӣ ҷалби ҷавонону наврасон ба китоби китобдорӣ ба китобхонӣ мебошад. намояндагони вазорату идораҳои гуногун, махсусан роҳбарият ва кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо рӯҳияи болида ба намоишфурӯши китоб омаданд. мо кормандони вазорат чӣ китобҳои бадеӣ, чӣ китобҳои соҳаявиро барои мутолиаи худ дарёфт намудем. ман фикр мекунам, ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз бояд рӯ ба китоб биёрад, чунки чуноне ки пешвои миллат дар паёми хеш гуфтанд, ягона роҳи наҷоти мо фақат рӯ ба илм ва маърифат овардан аст ва китоб ин сарчашмаи илму маърифат ва фарҳанги мо тоҷикон аст. нашриёти адиб зиёда аз 100 номгӯи китобро бо теъдоди беш аз 6000 нусха ба намоишфурӯш баровард. китобҳо бо нархҳои дастрасу сифати баланд пешниҳоди харидорон гардиданд. озмунҳои ҷумҳуриявие ки дар ин мавзӯъ баргузор мешаванд, аллакай таъсири худро ба ҷомеа бисёр амиқ гузоштанд ва мардум зиёд омада китобҳои барои худ хеле мақбулро дастрас менамоянд. ба ғайр аз ин дар пешорӯи мо рӯзи ҷаҳонии эҳдои китоб аст, рӯзи 14 феврал ва ин як имконоти бисёр хубе аст, ки алоқамандони китоб метавонанд барои дӯстону наздиконе, барои хонавода, барои фарзандони худашон китобҳои мақбулашонро дастрас кунанду ба наздикони худ эҳдо кунанд. иштирокчиёни ин тадбири фарҳангӣ ҳар кадоме дар даст китоб аз театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ берун омаданд. дар соли равон ин аввалин намоишфурӯши китоб аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аст. аниқтараш оғози ин тадбир дар соли 2025. тибқи нақша масъулини вазорат то охири сол силсилаи намоишфурӯшҳоро баргузор мекунанд. чорабиниҳо махсусан дар маркази вилоятҳо дар назаранд. Сайдраҳмон Ҳабибов, Хайриддин Валиев барои барномаи иттилоотии Навид.